вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамҷоягӣ бо ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз COVID-19 тасмим гирифтанд, ки дар кишвар шурӯъ аз санаи 17 август таҳсил дар мактабҳои олӣ ва миёнаи ҳамагонӣ оғоз мешавад. сабаби аз санаи 17 август оғоз шудани таҳсил дар мактабҳоро сардори раёсати маорифи вилояти Соғ ба пандемияи коронавирус вобаста мекунад, то дарсҳои боқимондаи охири соли хониши кӯҳна дубора ба хонандагон омӯзонда шавад. 84% шудагӣ аст, боқимондаш мондагӣ. барои он ки мо акун аз имконияти будагӣ қарори штаби ситоди ҷумҳуриявӣ кеди ки ҳамин ба омадем, акун ҳамун вақтанда ҳамин хел фикру хаёл шуд ки ин беморӣ то вай вақта тамом мешавад ва мо метавонем аз моҳи август санаи 17-аш дарсро оғоз кунему ҳамун норасоие ки соли хониши гузаштанда буд, ҳамин норасоие бартараф кунем. осим каримзода сардори раёсати маорифи вилояти Соғ тасмим дорад таҳсили хониши соли 2020-2021 дар мактабҳои вилоят бо риояи қатъии ҳамаи талаботҳои санитарии оид ба COVID-19 гузаронда шавад. ҳозир мо бояд масофаи риоя кардан модакор, мактабҳоро паласи киштан модакор барои хонандаҳои вай кардан, буфету столовиш кор кардан аз дакономи неми, ё ин ки даромадгоҳи мактаб, баромадгоҳаш як парти муайян нафарон дохил мешаванд, масофаи нигоҳ дошта истода дуюм гурӯҳ медарон, аз куҷо медарон, аз куҷо мебурон, смени дуюм медарон, смени сеюм медарон, дигар масъалаҳои ҳозир мо ҳисоб-китоб карда истода, ҳозир мо фикру мулозимаҳои вазоратро пешниҳод кардем. Вазорат бо дигар раёсатҳои шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоятҳои ҷумҳурӣ фикру хулосашона мегӯяд ва вазорат як қарорро мебиёнад, мо дастур мекунад, аз рӯи ҳамин дастур мо бояд кормоя оғоз кунем. ҳоло дар муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ барои қабули хонандагон ба мактаб омодагии ҷиддӣ мебинанд. Масалан, омӯзгорони мактабҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд тасмим доранд ҳангоми ворид шудани ҳар хонанда ба мактаб аввал ҳарорати бадани ӯро санҷида, сипас тариқи антисептик дастони хонандаро тоза намуда, баъд иҷозати ворид шудан ба синфро медиҳанд. ин нуктаро муовини директор оид ба таълими мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 16 низ тасдиқ мекунад. албатта падару модарон низ масъулияти хеле баланд нишон дода истоданд ва ҳаракат мекунанд фарзандони худро бо ниқобҳо гусел намоянд ба дарсҳо ва инро мо низ ба роҳ мондаем. ва соли нави таҳсил низ мо ба рӯи пешвоз гирифтани соли нави таҳсил омодагии хеле хуб дида истодем. албатта мехоҳем ки хонандагон шумории хонандагон дар синфхона камтар бошанд, ба ду гурӯҳ зергурӯҳ ҷудо мекунем ва масофаи онҳо аз 1 то 1 метрро дар бар гирад. баъди паҳн ва авҷ гирифтани коронавирус, маъмурияти мактаби рақами 16 Хуҷанд низ курсиҳои 1 нафараро барои хонандагон ташкил намуд. маблағи чунин корҳо аз суръатҳисоби махсуси мактаб истифода мешавад. барои ба чунин шароит мутобиқ кардани як синф наздик 10 000 сомонӣ масраф мешавад. таҳсил дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хуҷанд ҳангоми пандемия чӣ гуна сурат мегирад? бо ин мақсад боҷ ба чанде аз мактабҳои шаҳри Хуҷанд ташриф овардем. ҳоло бошад дар яке аз синфхонаҳои муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 16 шаҳри Хуҷанд қарор дорем, ки дар инҷо бо тавсияи муаллимон ва директори ин муассиса барои ҳар як хонанда як миз ва як курсӣ оварда шудааст, ки ин аз ҷониби эпидемиологҳо, коршиносони соҳаи вирусологӣ муфид арзёбӣ карда мешавад, чунки бояд ҳар як хонанда дар масофаи 1 метр истода таҳсил намояд ва машғулият омӯзад. мези курсиҳои якнафара дар ин мактаб 175 адад мебошад, ки дар 4 синфхона гузошта мешавад. ҳадафи асосии ташкили ин кор риояи қоидаҳои санитарӣ ва махсусан барои нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ байни хонандагон равона карда шудааст. мехоҳем ки хонандагон масофаи хонандагон хеле аз ҳамдигар дур бошанд ва дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ омодагии дифоъ мехоҳем хонандагон ба ҳавои тоза берун баромада дарси худро омӯзанд ва бо бисёр чораҳоро дар назар гирифтаем. аз шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки ҳамаи 47 мактаби шаҳр бо маводҳои зидди вирусӣ таъмин мебошанд, яъне дар муассисаҳо захираи гипохлорид калсий, хлор, антисептик ва ниқобҳои муҳофизатӣ мавҷуд мебошад, то аз коронавирус пешгирӣ карда шавад. ва хонандагон бояд ин ки бениқоб дар кӯча ҳам нагарданд ва дар муассисаи таълимӣ ҳатман онҳо бо ниқоб мешинанд.
акнун ҳозир мо чораҳо андешостем ки алмин ташкил ва гузарондани дарсҳое мо интизорем ки аз вазорати молия ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ин ки мо дастурҳо мешавад мо тибқи ҳамун дастурҳо амал мекунем. Аммо ман боварӣ мекунам ки падар модарон ки мо ҳама гуна чораҳоро меандешем ки хонандагон, талабагон, фарзандони онҳо эмин бошанд. ман ин шароитҳоро фароҳам меоварем. Падару модарон бо чашми худ мебинанд ва албатта мебинанд ки мо фарзандони онҳоро албатта эҳтиёт менамоем ва ҳамаи қоидаю ва ҷиҳатҳои гигиениро ба назар мегирем. ҳамширии шафқат низ дар ин ҷо хеле саҳми худро гузошта истодаанд. дар аввал ҳарорати хонандагонро албатта месанҷем дар вақти дохилшавӣ ба муассиса. албатта инро падару модар низ ҳис мекунад. боварӣ дорам ки онҳо низ фарзандони худро таъмин намоянд. дар мактабҳои хусусии шаҳри Хуҷанд низ барои қабули хонандагон дар мактаб ҳангоми пандемия омодагии ҷиддӣ мебинанд. Директори ин муассиса тасмим дорад ки таҳсилро дар ин мактаб дар 3 баст ба роҳ монад. масалан агар дар як синф 24 нафар хонанда таҳсил кунад мо онҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунем. чӣ хеле ки пеш гуфтам, як гурӯҳ аз як фан, дигар гурӯҳ аз дигар фан дарс омӯхта дар соати дуюм ҳамин фанҳо такрор мешаванд. дар зергурӯҳи якум агар забони модаришудагӣ бошад, дар зергурӯҳи дуюм математика гузаронида мешавад. фикри волидайни хонандагон низ дар мавриди таҳсил ҳангоми пандемияи коронавирус гуногун аст. дар суҳбати сарироҳӣ маълум гардид ки бештари онҳо мехоҳанд фарзандонашон ба дарс раванд, аммо ба шарте ки қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва ҳатто эпидемиологӣ дар мактаб ба таври зарурӣ таъмин ва риоя карда шавад. Сариф тараким мехонад ва албатта иҷозат медиҳем. уже тайёри дидагӣ уже гифтимондагӣ 3-4 та дига ниқобо хаст махлулхои вайхай эҳтиёшон бетар касаоми қиинтарди мундам маскади мактаб барои худаш эҳтиёт кунад шароити вазмин ку худаш эҳтиёт кунад каса ал нашавад моям ҳаракат монем ки нашармонӣ ва шармонӣ ки маска гирав. тасмим ҳаст ки давомнокии дарсҳо дар муассисаҳои таълимӣ барои синфҳои якум 35 дақиқа, барои синфҳои 2-11 на зиёда аз 45 дақиқаро ташкил медиҳад. машғулиятҳои таълимӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар басти якум соати 8 оғоз ёфта соати 12:55 ба анҷом мерасад. басти дуюм соати 13:10 оғоз шуда соати 17:55 ба охир мерасад. тартиби гузарондани рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар ҷумҳурӣ тибқи қарори махсуси Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расидааст ва он дар сомонаи Агентии Миллии Иттилоотии Тоҷикистон Ховар инъикос ёфтааст. Мафтуна Шукурова, Насим Раҳимов махсус барои пешгирии шарти саломат монданд.